сарпарасти намоиш ширкати фармасевтӣ ёсин м. ин аз коллексияи нав. фасони нав маъқул шуд мешумова? нағзу ҳамин ягон дихелш пӯшонӣ. ин куртачи хел маъқул шуд не? Зур нағз ҳамаш нағзу ҳамин иқил ябу хуто пӯшид ягон ту кутае. ман пӯшам? ябу хуто ягон ту кута пӯшид. ана ин обез ман маъқул. ана ин хушрӯ зур чот киштааст. ана ман маъқул. маъқул ме? мана калид апага шумо коргарӣ салом. ба ютуб канали Tajik Show Kids обуна шавед ва аз суҳбат бо кӯдакони ҳозирҷавоб ҳаловат баред.